Салом алайкум, тамошобинони азиз. Имрӯз якшанбе, кавкбозори колхози Россия. Бозор бозори калонай, кавгоҳи хуб, ҳархела кавгоҳ бисёрай. Марҳамат, тамошо кунед, бо мо бошед, подписаться ва лайка фаромӯш накунед. Чӯҷаҳаки гибрид нархш 1000 сомонӣ. Ина як кавги хуби дигар. Инаи гибрид. Чӯҷаи гибрид. Нархиш 800 сомонӣ. Ин як кавги хуби дигар. Хоб, ина як кавги дигар. Кавг соҳибиш нест, ки пурсем чанд сума. Икав кавги шикорӣ буда, 1500 сомонӣ. Кавги шикорӣ семастакаҳай, 1500 сомонӣ. Ина кавги шикорӣ нархиш 3000 сомонӣ. Семастака. Хобиш бурда истода, маст мешавад. Говинаи кавк 1000 сомонӣ. Кавки шикорӣ семастака. Бо як кавки хуби дигар. Бо як кавки хуби дигар. Чӯҷаи порина нарх 600 сомонӣ. Хоб, ина кавгои бо беҳтарин кавго. Ина як кавги хуби дигар 1200 сомонӣ. 1200 сомонӣ шуда. Не, 1500 сомонӣ. Сураки баҳория. Яки кавги шуруа, кавги балаи калона. Мумкин як ду мастака, се мастака ҳаст. Ине кавк чӯҷаи порина, нарх 2000 сомонӣ. 2000 сомон нарх. Инаи кавк 1000 сомониш мега инаиша. Ин ду мастака ҳай. Нархш 1000 сомон. Инаи чӯҷаи дулан. Нархш 1500 сомонӣ. О, чӯҷаи хушрӯа. Чӯҷаи дулар. Инаи кавг 1500 сомон. Хоб, инаи ина кавги ёвон, ай ови ошоқ. Кавги шикорӣ 1500 сомонӣ. Кавг дар тӯлакай ба. Инаира кавги ёвон. Кавги ови ошоқ. Шикорӣ 1500 сомонӣ. Ина рӯз нархиш 3000 сомонӣ. چوجه امسال کن سویبوش؟ حالا به 8 ماه. خودت کلام کردی. Хоб, ина туру, ина турам ҳаст. Тур, ина хурду хӯрок барои кавг. Ина корзинка каседа дар корай 120 сомон, 130 то 150 сомон. Инам хел ҳалқаҳо, ҳалқаҳои туркӣ, побанд, ҳалқаҳои гарданӣ ай 100 сомон то 200 сомон. Ҳалқаҳои гарданӣ, ҳалқаҳои туркӣ 400 сомонӣ, побанд 15 сомон. Ина санги қайроқ. Инам хел хурду хӯрокам ҳаст. Ина ҳалқаҳоро тамошо кун, чӣ хел хушрӯанд. Ҳалқаҳои гарданӣ аҷоибота. Хоб, ина мола, мола, ина ҳалқаҳо, ҳалқаҳои гарданӣ, ина бо ҳалқаи туркӣ, ришта, ҳамаи чӣ ҳаст. Ҳар чизе ки дар шумо дар корай ҳаст. Ина сумкаҳо, ина корзинкаҳои фасон. Ина қафасҳо. Қафасҳо 80 сум, 100 сомон, 150 сомонӣ. Ҳами хел ҳамаи намудиш ҳаст. Ина хирхиракҳо, хирак. Ина тагаки қафас, сихак, ҳамаи чӣ ҳаст. Ина кавгҳои ҳар хела, сурак, аҳла, ҳамаи намудиш ҳаст. Ина ҳалқаҳои хуб. Ина туркӣ садтагаш 450 сомонӣ. Хоб, ина бо қафасҳои бо хуб 170 сомон, 180 сомонӣ. Сандуқчаҳорам ҳаст. Ина и қафасҳошам ҳаст. 200 сомон, 250 сомон, 150 сомон, 100 сомон. Хоб, ина қафаси беҳтарин, нархиш 400 сомонӣ. Қафасҳои акаи устодтилло беҳтарин қафас. Барои шумо чӣ хеле намудеш дар корай, месоза, метиябо. Рақамош ҳаст, касе да дар корай. Ҳама намуди қафасна месозад. Ин қафас нархиш 400 сомонӣ. Ина хубиш дар чие, ки қафасра берун дарун намедурорӣ, кавгамай дарунаш намегирӣ. Ҳама хел мебарӣ, таҳша тоза мекунӣ, бо маҳкамаш мекунӣ. Хоб, бародарои азиз, бозори рӯзаша ҳамин. Боқӣ саломат бошед то наворҳои оянда. Худо нигаҳбони мову шумо. Подписаться ва лайка фаромӯш накунед. Мо бо шумоем, шумо ҳам бо мо бошед. Худо нигаҳбони шумо.